Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам, ки ҳама кас сиҳат ва саломат, хонободу сарбаланд ҳастен. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Бародарон, мо айни ҳол қарор дорем дар молбозори ноҳияи Қумсангир, колхози Коммунизм. Мо ҳамҷо ҳозир шурӯъ менем навра айғанаҷинои нозоида баҳри шумо пешкаш мекунем. Бародарон, дастгирии шумо пешрави кори мо. Мо ҳар як яки шумо хоҳиш мекунем, ки, бародарон, лайка, подписатсияро бикунед, то ки наворҳои хубу ҷолиб баҳри шумо тамошобино бисёртар шавад. Бародарони азиз, комментарияро хуб шаб нависед. Баъзе бачаҳо ҳарчи менависанд, ҳамин сухани нек гуфтан хубтара, ки дили як касе на. Шуморам, бародарон, чизе ки нарха бозор мега, ҳамун нарха мо пеши худ мо нарх намемонем. Мо ҳамун бозорро мепурсем, чизе ки бигӯянд. Худованд ҳидоят кунад ҳамаи савдогарро. Худованд аввалаш ки ростгӯ, ростқалб шукна. Бародарони азиз, мо навор мекунем, шумо тамошо. Касе ки маҳқон нест, тамошо накунад. Касе ки менависа комментар, хуб шаб нависа. Бародарони азиз, ай гапи ганда дилхарошидан нанависа хубтара. Мози шурӯъ менем навора айғнаҷинои нозоида. Беҳтарин тамошо кунед. Чанд пул гуфтира, бародар? 12 ҳазор мегам, бозор чанд кард? 11 ҳазор карда надода. Бародар, мола молаки нағз буд. Пешони қашқа, мол бичам кушак, стойка хубам дора. Бародари азиз, бародарони азиз, як оригинал шведи, картинкаи фасон, 6 моҳа, гусала, 9000 мега, бозор 8000 чанд кард? 8000-ам кард, 8300 кард. Молаки фасона, ранг биқай, на самом деле ранг биқай. Бародарон, камтар бозор мол ғалса, соз ба навор намеяд. Моли хушрӯ бада, як камтар қафотарш тела камира, камтар қафотарш кун, тамошо кунед. Ранг биқай, бародарон, ҳат молаки хуби бад аст, муомилаи хуб дора. Мегӯяд соҳибаш, ки телефон надорем, ки рақамашо бигирем. На, бародарон, як сарғанаҷина ки беҳтарини дигар тамошо кунем. Мол молаки стойка хуб дорад, беҳтарин молай. Иншоалло, бародарони азиз, морам имрӯз ҳаракат менамем, ки беҳтарин навор кунем, баҳри шумо пешкаш кунем, то ки шумо тамошо кунед, лайка бизанед, бародарон, подписаться кунед, барои ки иншоалло ки умедворам, ки навори хуб мешавад имрӯз. Молои хубам навор менем, пешкаш мекунем. Чанд пул гуфтида? 11 ҳазор мега, 92 кардесан, камтар муомилаш монде. Бародарони азиз, ҳама рақамҳои телефонтон бигӯя бурам. 93 581 35 75 ва Рустамҷон, 35 75 35 55. Бародарони азиз, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Моле ки пештар мо 12 ҳазор, 12 ҳазор гуфтем, урам, бародарон, ҳамин ёдама як навор пеш кардагим, ушам ҳамин ёдам. Занг бизанед, харидорӣ кунед. Бародарони азиз, бо як сарғанаҷини дигар, ғанаҷинакам ғанаҷинаки хубе, фигура ҳамаш дар ҷошай. Чанд сум гуфти, худо? Не, худо, чандиш мегӯй, ки 11 ҳазор карданд? 12 ҳазор мега, 11 ҳазор карда надодааш, камтар муомилаш монде. Бародарони азиз, тамошо кунед. Хеле нарх наврам имрӯз камтар назар ба бозорҳои дига фарқият ки ҳестай. Бародарони азиз, кунҷорорам 5 сум шид, нархи кунҷорам поён шуда, нархи мол камтар боло рафтааст. Ира, бародарон, аз мо намегира бозор ин нарха маълум мена, баро ки вақте кунҷора ки нарх фуромад, бо хӯрока ки арзон шид, ин нархи мо камтар чӣ мешавад, қиматтар мешавад. Лекин моро тарафдорем, ки арзон шавад. Худованд арзониро ки баракат дар арзония. Бародарони азиз, ду сарғанаҷини дигар, ғанаҷинакҳои нағзан, ина тамошо кунед. Иша 12 ҳазор сомон мегам, муомила дорад. 3 моҳа биқа рафтагӣ, камтар клерам пайдо кардааст. Иша 11 ҳазор мега, муомила мена. Пурсидем, ки бозор чӣ пизад, мега додарам буд, пеш меода, худам ай биқа бозор нав омадам. Рост, иша хай туғгиша гу, бародар, ки оли ай пеш худам ягон нарх намемуд, додарам бия, нархшуш намега, ки чизе карда. Хай, мо навор мекунем, мегзарем. Бародарони азиз, 11 ҳазор мега, муомила дорад, иша 12 ҳазор мега, муомила. Анамиш моҳи июл биха мондагиай. Худороси, камтар сина шакар шидим, чочиш камтар клерам дора. Дар фикрам, ки як 2-3 моҳ ҳамун биқай мондагиша гирифтагия. Рақамҳои телефонро, бародар? 93 741. 93 741. 48 49. 48 49. Бародарон, аз касоне ки харидорӣ кардани бошанд ҳамин молоро, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, бипурсед. Одами бозора муомилаи хуб менад. Иншоалло ки молоша молои нағз бирасанд. Ман ҳамин гуфтагимон, бародар, моҳи июл биқа мондагия, камтар клерам дорам. Иншоалло ки ғизишам мақсад ба дили пур шидагия. Бародарони азиз, ин асар ғанаҷинаки дигар, ғанаҷинаки базеб аст. Беҳад молаки фасонай. Чанд пул гуфтира? 11,5 ҳазор мега, муомила дорад. Сойкаи хубам дора мол. Моли базибад будааст. Иш чанд пул? Иш 12 ҳазор. Ин моли ғавс будааст ки. Як бор ҳамин ғавси мола бародаро аз навор мекунем, тамошо кунед. Ба хотири ҳамин молоро фасон шу, ятаи лайка бизанем, мол беҳад моли ғавс. Арқаи мола паҳмишаро бин. Беҳад моли нағз. Молакҳои хуб будааст. Бародарони азиз, ё тоқатоқарам савдо мешаванд, дар якҷоягирам савдо мешаванд. Касе да ки маъқула ин молш барои бастан 11 ҳазор кардана, ям 12 ҳазор, 11 ҳазор кардан, моли ғавси ғавса леки. Иш шветша бародарони азиз 10 200 сум кардан, муомила дора. Рақамҳои телефон та бигӯ. 000 20 27 25. Бародарони азиз, дар ҳамин рақамот ватсап ҳам ҳаста. Касе ки ватсап харидор занг задан бошад, бародарон, занг бизани, харидор кунед. Бародари одам бозорак муомилаи нағз дора, камтар муомилаашон мондааст ҳамин кардаги бозор. Занг бизани, харидорӣ кунед. Дар якҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқатоқарам фурӯхта мешавад. Бародарони азиз, бародарони азиз, як сар ғанаҷини яки дигар 12 700 сум карда надода, сози савдош кестанд. 12 000 бозор, 12 700 сум кеста. Худи чанд гуфтаест ака? 14 мега, муомила дора. Моли ғавси бахувват даст ки 10 моҳа ғанаҷинай мега бародар. Инам бародар соҳиб шуда, мола калон кардаги бародара. Тамошо кунед, моли ғавс одам 12 000 кеса, не ки 12 700 соҳибиш мега, надодам. Бародарони азиз, мо пеши буқа омадем, як навор мекунем буқара, буқаи беҳтарин. Мутаассифона соҳибиш нест ки пурсем нархи навоша ки чӣ мега, чанд сум мега. Лекин моли базеб будааст, фигураи хушрӯам доштааст, моли нағз. Бародарони азиз, ин бухара 17 000 сомон мега, муомила дорад, не ки соҳибиш нест ки пурсем ки бозор чӣ пурсидаист. Ин бачаҳо мегӯянд ки 17 000 сомон гуфтаиста, моли конкрет, моли нағз дорад. Бародарони азиз, бухарам 16 000 мега, 14,5 ҳазор пурсидаист. Савдош рафтаист, муомилаш кардаистанд. Молаки нағз даст мекунад. 14,5 ҳазор, 15 000 мега, моли нағз даст, моли хушрӯи хушрӯ аст, стойкаи фасонам дора ҳамин. Бародарони азиз, мол конкретный. Бародарони азиз, як сар буқаи симентал фарбе боқидагӣ. Бародарон гуфтанд ки молои фарберо навор кунед, дар тамошо кунед. 30 000 сомон мега. Бародарони азиз, мола моли бақувватай, килобаркаш 52 кардан, надодаиш. Буқа астанои моли фарби 53, 54 савдо шудааст. Бародарони азиз, қурғандам ҳамун нарх савдо шуд, 54. Хуб хубша 54 гуфтаистанд. Бо вазмитаракҳои бақувват бақувватша каталог 55 гуфтаистанд, намша 55 поён ва 30 000 мега, муомила дорад. Мега бозори чи накаст, килобаркаш фақат пурсидаистанд. Ай моли фарбир астанои килобаркаш мепурсанд. Ина ду сар буқаи фасон мега. Бародарони азиз, ҳозиране ки соҳиб шунест ки пурсем ки чанде мега, чи савдо шида нашида. Буқои нағз, зотошон фасон. Бародарони азиз, на соҳиби мол омад. Бачаи салом алейк даст. Ин мол хатиё дигаш ҳар 43 200 сомонӣ савдо шуданд. Молои нағзи нағз дастанд, конкретно молои фасон дастанд. 43 200 сомон тамошо кунед, молои зур дастанд. Бародарони азиз, молои хуб. Ин чанд савдо дошӣ? Чанд савдо дошӣ дасти? 22 000 сомон калбуқа савдо шуд. Бародарони азиз, як сар буқайга, буқай фасон дастанд, 19 700 сум харидааст. Ягон чи болоша мефурӯшанд. 21 000 гуфтааст, 21 000, муомила дорад. Гардан пешотонаи зури зур доштааст. Тамошо кунед, моли нағзи нағз аст, беҳад пеши фасони бад дорад. Ягон чи мега болоша чоплеша мақсад бачак савдогара мефурӯшӣ мега. Бародарони азиз, 14 100 сомон савдо шид. Буқачаи фасони хушрӯ дорад ки савдо шудааст. 14 100 сомон, 14 100 сомон. Агар ки Лутфулло харида мемона барои боқида, моли нағз аст. Подписчикони азиз, як сар симентали дигар, беҳад моли бақувват будааст. Тамошо кунед, подписчикони азиз. 33 ҳазор сомон савдо шуда. Моли бақувват бақувват 33 ҳазор сомон савдо шуд. Бародарон, ҳамин рӯз 53 54 дар ҳамин молбозори Қурсанавӣ кило баркаш живой вес савдо шуд дар моли фарбе. Бародарони азиз, дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем то навроҳи оянда. Худованд ёру мададгоратон бошад. Ба ҳамаи бачакҳои ғариб хонободӣ сарбаланд барори кор Худованди мутаол хоҳонем. Бародарони ғариби мусофир, лайка, подписаться бизанед. Наворҳои мо баҳри шумоанд, то ки шумо бибинед ай нархи навои молбозор бохабар шен. Худованд барори кортон битиҳад. Морам дар хизмати шумо. Наворҳои мо баҳри шумоам, бародарон. Чӣ фикри ақида доред, дар зери комментария бинависед. Комментария хуб шуда бинависед, то ки наворҳои мо баҳри шумо бисёртар шаванд, молои хуб пешкаш шумо гардонем. Тамошо кунед, ҳаловат баред. Худо ҳофиз.